Муҳтарам дӯстдорони футбол, ба ҳама салом. Агар ба ду ҳафтаи трансфери зимистона назар намоем, то дастаҳои калон саросима нестанд ва мумкин то охири моҳ бозингароне ки ба онҳо лозиманд ҷустуҷӯ намоянд. Аммо имрӯз дар барнома гап мезанем дар бораи он ки Пауло Дибала кай ба майдон бармегардад, Арсенал кадом трансферҳоро анҷом медиҳад ва чӣ хел Лионел Месси беҳтарин плеймейкер дар 10 солаи охир гардид. Аз шумо бародарон танҳо лайк ва дар канал обуна шудан, зеро мо нав кушода шудем. Дастгирии шумо хеле муҳим аст. мо бошад шуморо аз хабарҳои тару тозаи футбол огаҳ менамоем. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. Пауло Дибала аз зонуаш ҷароҳат бардошт ва акнун дар ду бозии марказӣ бо дастаҳои Интер ва Наполи иштирок карда наметавонад. Дастаи Ювентус аз натиҷаи ташхиси Дибала хабар дод. Футболбози аргентинӣ дар бозии даври охир бо дастаи Специя ҷароҳат бардошта буд. Маълум гардид ки муҳлати барқароршавии 15 рӯзро дар бар мегирад. Ҳамин тавр Дибала рӯзи 17 январ дар бозии Серия А бо дастаи Интер ва рӯзи 20 январ дар бозии Суперкубоки Италия бо дастаи Наполи ба дастааш кӯмак карда наметавонад. Дар мавсим Дибала 11 маротиба ба майдон баромад ва 2 гол ба ҳадаф расонид. Ба Дибала шифои комил мехоҳем, лекин набудани ӯ барои дастаи Ювентус талафоти калон нест. Чемпиони Италия бе ҳузури Дибала бозӣ карданро ёд гирифт. Дар он лаҳзае ки футболбози аргентинӣ барои тамдид намудани шаҳрнома аз бозӣ кардан даст кашида буд, айни ҳол фигураи асосӣ дар Ювентус бозингари ҷонсах Федерико Кьеза мебошад. Ҳатто Марата аз Дибала фоидаовар аст ки дар ин бозиҳо ба ҳаёти Ювентус бармегардад. Ва чун ҳамеша бояд хотиррасон кунем ки дӯстони мо аз 1xbet бо промокоди Гаиров барои ҳама то $800 бонус тайёр карданд. Акнун тамошои бозиҳои дӯстдоштаатон боз ҳам ҷолибтар мегардад, зеро барои рақобатҳо ҳамеша коэффициентҳои баланд пешниҳод карда мешавад. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Артета баъди як муваффақияти чашмрас аз рӯбарияти дастаи Арсенал хоҳиш кард ки барояш ду бозингар харанд. Маълум гардид ки мутахассиси ҷавон дар атрофи кадом бозингарон схема сохтанӣ аст. Онҳо Дрис Мертенс аз Наполи ва Кевин Фоланд аз Монако мебошанд. Хабар дода мешавад ки футболбози тими мунтахаби Белгия 10 миллион евро нарх дорад. Монако бошад дар бобои ҳамлагари худ 35 миллион евро талаб мекунад. Мертенс легендаи дастаи Наполи мебошад ва мехоҳад фаъолияти худро дар Италия ба анҷом расонад. сину солаш ба як ҷое расида бошад ҳам хеле бозингари бомаҳорат ва босуръат аст. Ба фалсафаи футболи Артета росту мувофиқ мебошад, лекин дар охири карьераи худ мехоҳад ба лигаи дигар гузарад. Фоланд соли гузашта бо нархи 20 миллион евро аз дастаи Байер ба Монако гузашта буд. ҳамон вақт Арсенал ба ин бозингар таваҷҷӯҳ дошт ва ҳоло ҳам англисо ба футболбози немис дилкашол ҳастанд. худи Фоланд ҳам бо гузашти вақт фаҳмид ки чемпионати Франсия заифтар аст. ӯ бояд аз Бундеслига намерафт. Дастаи Лейпциг талабгор буд, лекин ногаҳон ба дастаи Монако гузашт. пешниҳоди дастаи Арсенал хуб бошад, фаронсавиҳо бо ҷону дил онро қабул мекунанд. Дар Челси як муддати дигар кор кардани Фрэнк Лемпард ба як қатор футболбозони даста писанд наомад. Як сол пеш футболбози аз ҳама хоксор дар ҷаҳон Нголо Канте дар майдон ҳам беҳтарин бозингар дар мавқеи худаш ба ҳисоб мерафт, лекин Лемпард ӯро нодуруст истифода бурд. Дар натиҷа футболбози француз ба ин рӯз афтод. Дар бозии охир Канте ҳатто аз майдон гирифта мешуд бо баҳонаи он ки вазифаи худро иҷро карда наметавонад. Канте дар футболи замонавӣ кафолати чемпионӣ аст. Баъд аз афсонаи Лестер дастаи Челси мақсад дошт ки дар мавсими оянда фавран чемпиони Англия шавад. Барои ин кофӣ буд ки Кантеро ба даста даъват кунанд. Дар ҳақиқат Челси чемпион шуд ва барои ин тренери бетоле Антонио Конте ҳам халал расонида натавонист, чунки дар ҳаёти дастаи Челси тумори пирӯзӣ Нголо Канте ҳунарнамоӣ мекард. Дар чемпионати ҷаҳон ҳам қаҳрамон шудани тими мунтахаби Франсия ҳам тасодуф нест. Таъсири мӯъҷизаи Нголо Канте ҳис мешавад, лекин як муаллими тарбияи ҷисмонӣ ба қадри ин неъмат нарасида нисбат ба Канте муносибати бад дорад. Акнун футболбози француз мехоҳад ба дастаи дигар гузарад. Ба иттилои маҷалаи Спортмол, Канте ба таври ҷиддӣ тасмим гирифтааст ки бо ҳамватани худ Зинедин Зидан кору фаъолият намояд. Реал Мадрид ҳам ба қувваи нав сахт ниёз дорад, лекин дар ҳолати хуби варзишӣ қарор доштани Валверде ва Каземиро пеши рӯи Кантеро мегирад. Дар ин мавқеъ дастаи Реал беҳтарин бозингаронро дорад. Барои Канте дар майдон ҷо пайдо кардан мушкил мегардад. Зидан бо ҳамватанони худ ва бархурди хусса дорад. Агар ин трансфер амалӣ гардад, боварӣ дорем ки Нголо Канте бо ҳар роҳу восита ба ҳаёти асосӣ шомил мегардад. Агар мисли Бензема ин натиҷа диҳад, мухлисон бо ҷону дил розӣ ҳастанд. ҳамчунин яке аз бозингарони бо маҳорат, одами хеле хоксор Нголо Канте карьераи худро наҷот медиҳад. ин трансфер ба хотири амали хайр бисёр муҳим аст.
Лионел Месси аз рӯи версияи Федератсияи ҷаҳонии таърихи футбол ва омор беҳтарин плеймейкер дар 10 солаи охир эътироф гардид. Ин марказ ба статистика машғул аст ва рақамҳо нишон медиҳад, ки Лео Месси аз соли 2011 то соли 2021 дар маркази майдон беҳтарин натиҷаро қайд кардааст. Натиҷаи 20 нафар омӯхта шуд, ки дар он футболбози аргентинӣ ҷои якумро ишғол мекунад. Месси 174 овоз гирифт, чунки дар ин 10 сола ӯ 3 маротиба беҳтарин плеймейкер дониста шуд ва 3 маротибаи дигар ҷои дуюмро ишғол карда буд. Ҳамчун футболбози креатив ҷои дуюмро дар 10 солаи охир футболбози дигари Барселона Андрес Иньеста соҳиб гардид. Дар ҷои сеюм бозигари Реал ва тими мунтахаби Хорватия Лука Модрич қарор гирифт. ҳамчунин дар даҳгонаи беҳтаринҳо Кевин Де Брюйни Манчестер Сити, Тони Кросс Эден Азар ҳарду Реал, Неймар ПСЖ, Месут Озил Арсенал, Андре Пирло Яя Туре ки фаъолияти худро ба анҷом расонидан шомил гардиданд. Криштиану Роналдо бо 54 хол танҳо дар зинаи 12-ум мавқеъ пайдо кард, лекин футболбози португалӣ ягон вақт плеймейкер набуд ва дар ин овоздиҳ бояд тамоман иштирок намекард. Ӯ фақат ба дарвоза зарба мезанад ва қариб ба ҳамдастагони худ барои гол задан пас намедиҳад. Месси дар баробари асис анҷом додан ҳар сол беҳтарин бомбардир мешавад. Чанд вақт пеш маълумот нест, ки чӣ тавр бозингари аср интихоб гардид. Статистика нишон медиҳад, ки кадом футболбоз беҳтарин натиҷа ба қайд гирифтааст. Ба ҳамин тавон дӯстон, боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Аз ёд набаред лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳатман ба зангулача зер кунед, ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.